салом алайкум ба ҳама подписчикои канали юристиҷей, ба ҳама халқе ки ҳамин видеоро тамошо кардесай, ба ҳама халқи тоҷикзабони як хушхабар. Хушхабарам меяй бародаро ки чӣ хеле ки хитон медиден баҳсҳо оиди болоравии нархи интернет дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ медиден ки халқ умуман розӣ нестай барое ки нархаш беҳад қимат шидагӣ буд. Ва хушхабарашам меяй ки ҳамин рӯз яъне 23 апрел соати 7:45 дар сайти президент.tj қарор биромад ки мақсад президент ҳамин чиза атминид кард ва нархи интернет бояд ба тарзи аввала баргардонида шавад. Ва мо ин чиза ба компаниярам занг задем ки мақсад мо чӣ хел мегабайт харидорӣ кунем, пурсон шудем ва ваё гуфтанд ки пагоҳ аллакай ҳама нархномаҳои пештарара бо мебуроранд, яъне чӣ хеле ки буд пагоҳ бо ба тарзи аввала бармегардонанд. Компания Тисел занг задем, ҳамин хел гуфтанд, Мегафоншам занг задем, ҳамин хел гуфтанд ва ҳамин хотир ба ҳаматон ҳамин хушхабара расониданӣ будам. Расондумтон ина шукри худо ки интернет қимат намешавад, интернет ба нархи аввала бармегарда. Қарори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ман шахсан айноми худам, шахсан айноми ҳамаам одамое ки ба ман муроҷиат карда буданд ки видео бикун, муроҷиат ба ҷаноби олӣ бикун то ки нархи интернет арзон шавад. Айноми ҳамаам одамо миннатдории худман ба сарвари давлатмон мерасонам баҳри хеле ғамхориш ба халқи худаш. Худованд ҳамавақт ватани моро хеле тинҷу ором нигаҳбон боша ва мо ҷавоно ҳамавақт дар фикри ободии ватан бошем, то ки парчами ватани худмона ҳамеша боло бардорем, номи худмона, номи миллатмона ва номи ватанмона ҳеҷ вақт дар ҳеҷ ҷо бад накунем ва дар ягон ҷо нагӯянд ки тоҷикҳо номи бад доранд. ҳеҷ вақт ҳамин корамон накунем, ба ҳамин хатогӣ бояд роҳ натиҳем. ҳамеша дар фикри пешравии ватан бошем, саҳми худмона каме ҳам боша баҳри ободии ватан бигзорем, барое ки ҳозир ба чашми мову шумо мераса муайяне ки баҳри мо ҳамаи шароит муҳайё шудагие, илму техника, тараққиёт ҳамаи чира фароҳам овардагиянд. хай гапа дароз намекунем, ҳамин буд ахбороти мерасондагии мо ба шумо халқи ғарибу халқе ки дар ҳудуди Тоҷикистонем. Ба фикрам ки беҳад ғариборам хурсанд шуданд, барое ки зиқ шуда буданд ки чӣ хел ба тавассути чӣ бо хонагиёшон гап мезананд. ба ҳамин хотир миннатдории худмона як бори дига ба ҷаноби олӣ мерасонем баҳри ғамхориш. худованд ғамхори ҳамаи мо бошад ва дар канали ман юристиҷей подписатсия кунед. ягон савол боша метавонед дар поёни ҳамин видео бо бинависен ва сурати ҳамун қарорама дар главни видео мондагиам метавонед бихонед ина ё ки дар сайти президент.tj бидроен ахбори ҳамирӯзаш соати 7:45 партофтагиан хитон бихонед ба забони русӣ ва тоҷикӣ ҳама намудиш ҳастед. дар паноҳи худо бошед. саволотона метавонед дар поёни ҳамин видео пешкаш бикунед ё ки дар инстаграми ман. худоҳофиз.